салом алейкум, аҳли дӯстон, аҳли бародарон. Шуморо ба рӯзи фарорасии Иди Қурбон табрик гуфта ба шумо муваффақият, файзу баракат дар хонатон, саломатӣ, кушоиши кор, барори кор орзу дорам. Марҳамат карда ба дастархони идонаи мо. саломат бошед дар рӯи ҷаҳон аст. имрӯз мо рӯзи Иди Қурбон дорем. ба шумо табрик гуфта дар зиндагӣ ва бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед ва марҳамат карда ба дастархони идонаи мо марҳамат кунед. мо гуфтанием ки дар ин рӯз бигзор хонаи ҳар як кадоми шумо файз баракат бошад. саломат бошед, марҳамат ба дастархони идонаи мо. шудем барои меҳмонон. ҳар он касе ки иштиёш гуфт гапо банд неста, марҳамат ба дастархони идонаи мо. мана марҳамат кунед. марҳамат ба дастархони идонаи мо. тараф мачилет намоз омадӣ? рамазон мешнаси? чӣ мегӯ рамазонда? идо қати табрик. чиқадар ки шумо мебинед дар ин ҷо 20,000 одам, ҳатто зиёд аст. дар дарун 3 ошиёна дар берун бошад. ҷои нишастам нест. даря касе ки ҷойнамоз надорад айҷа ҷойнамоз мекушад. саломат бошед. баъди намоз боз дар намоз